ассалому алайкум мухлисони канали Сауду Тиҷӣ. Бардору ва хоҳарои азиз, ҳама каса созаен хубен, саломатиётон хубай, настренотон созай. дӯстони азиз, имрӯз чӣ хеле десен як навори пачкаи дига, навори мошинҳои фурӯшиай тамошо кунем, беҳтарини бадомадагиай ва касеро мефора ки навори хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диюми хидмат закрепит кардагиам. дар ӯ канал бидуроен видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем ва дар ин канале десем бардору мошинҳои арзон мешавад барои шуморо. ҳамин як дона лайки бепула бижиқем ва видеои моро дар имотон падилитса кунен. агар ягон кас ягон чизи фурӯшӣ дошта боша, инами рақамҳода дар ватсапаш фақат бинависен. рафтем. хоб дӯстони азиз, эълона сар кардем. ин мошине десен ваз 2114 бисёри бардору хоҳиш карда буданд ки ҳам хеле мошинорам дар навортон бимонен. дӯстони азиз, хеле гуфтум ваз 2114, соли баромадаш 2004, судишвориш бензин газ кор мекардай, кузоваш хетчюбек, объем мотораш 1.6 литр, коробка механик будай. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 4 та баллони нав задагием ша, моторша нав ремонт кардагием. документош то 9 сентябр будай. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нархша 14500 сомонӣ мегабардуру бо арзонам мекадай. марҳамат, занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба эълони навбатӣ. камбаи фурӯшӣ эрониай бардору, соли баромадаш 2008, судишвориш саралка, мотораш созай, коробка механик, баллонош навай, ҳуҷҷат дора бардору, аккумуляторшам навай, айҷош завадид мешидай. дута жабка дора, мешава ки гандум бидравӣ ва мешава ки шолеам бидравӣ. қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун, пештара қумсангир. нархаш бардору ва хоҳарои азиз 150 000 сомонӣ мега, бо гуфтагие ки касе харидори аниқ боша, арзонам мекадай. ина номрои телефонаш, дута рақамҳои Тоҷикистон мондагиам бардору, агар шумо ягон тат харидор бошен ё ки ягон маълумот гирифтан мехоҳед, метавонен ки ба ҳамин рақамҳо занг бизанен, камбаи фурӯширо бихарен. 150 000 сомонӣ ай нархаш. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. додараки шумо дар рӯи навор дидесен аз бемории лекоз, яъне ки бемории хун 1 соли 6 моҳ шид ки ранҷ мекаша. аз рӯзи ҳамин додарак касал шидай, падаршон партофта рафтагӣ будиянд. модаршон аз мо хоҳиш кардан ҳамин навора дар каналтон бимонед, то ки бардорое ки ба хотири Аллоҳ кӯмак мерасонанд, каме ҳам боша барои мо ёрдам мешавад. гуфтагия бардору, шахсоне ки метавонанд ёрдам карда ба хотири худо, ба хотири ҳамин додарча як ёрдам кунен. ина ин номрои десем бардору, номрои Душанбе ситишай ва дар ҳамин рақамҳо имо ҳам дора номрои модаршонай. касе кӯмак карда метавонад бардору, каме ҳам боша ёрдам кунен ва касе наметавонад кӯмак карда, аммо як дона лайки бепала биҷиқен, то ки навор паҳн шавад, дига бардорам бибинанд, ҳамин додарчара ёрдам кунанд. дӯстони азиз, эълона давом метем. бо як бор дига даётон биёрам ки касеро мефора видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунам, дар комментария канали диюми хидмат закрепит кардагиам бардору, дар ӯ канал бидуроен видеои хонаҳои фурӯширо тамошо кунен дар комментария. дӯстони азиз, ин мошине десен Daewoo S1, соли баромадаш 1995, судишвориш бензин газ кор мекардай, кузоваш седан, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, алишам мешава, состояниш нормалияй. қарор дорад дар шаҳри Истаравшан, нархша 12500 сомонӣ мега, арзонам мешава, алишам. номерош ҳаст, занг бизанед. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, касе ки тамошо кардесен, як дона лайки бепала биҷиқен ва ҳамин видеоро дар имотон падилитса кунен ва чӣ хеле мошин дар корай дар комментария бинависен. бардору Mercedes Benz моделои 124, соли баромадаш 1990, судишвориш танҳо дизел будай, кузов седан, ранги сафед, объем мотораш 2 литр, коробка механика. сои мошин гуфтагия ки мошинам дар ҳолати хуб қарор дора,
хоб мотор хадавоиш 100% будай, ҳуҷҷат солона савдо мешидай. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 15 000 сомонӣ мега. Занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. Касе ки тамошо кардесай бига ки ҳо ака тамошо кардесама ва я дона лайки бепила бижғен, ҳамин видеоро битонен дар имоатон падилица кунен. бо мо хеле хурсанд мешавем, ярӯзпас дурӯзпас барои шуморо наворои тенҷ мекунем. ва бардорои мошини десе Nissan Maxima соли баромадаш 2004, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузов сидан ранги сафед, объем моториш 3 литр бардро, коробка автомат будай. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад гуфтагиҳаи соҳибаш. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 23 000 сомонӣ мега. бо арзонам мекадай 23 000 сомон. номерош ҳаст, занг бизанед. ва дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба як мошини фурӯши дига. дӯстони азиз, ишам нархиш арзонтарай. Opel Vectra B мебошад. соли баромадаш 1996, сӯзишвориш бензин газ кор мекадай. кузовша сидан гуфтагиай, объем моториш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. нархша 18 000 сомонӣ мега. бо гуфтагиай касе харидори аниқ боша арзона мешава. ина номерош занг бизанем. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба Mercedes-Benz C-Class соли баромадаш 1998 будай. сӯзишвориш бензин газ кор мекадай. кузовша сидан гуфтагиай, рангиш сиёҳ чихеле десен. объем моториш 2 литр бардро, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионериш ях мекуна. срочни пулум дар кор гуфтагиай. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе нархша 47 000 сомонӣ мега бардро. 98 сол 47 000 сомон. бо арзонам мекадай. ина номерои телефонаш, касе харидори аниқ бошен занг бизанед. бардро эълона давом метем. ва касера мефора видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диюми хидмат закрепит кардагиам, дар ӯ канал бидроем видеои хонаҳои фурӯширо тамошо кунен. дӯстони азиз, эълона давом метем. Chevrolet Lacetti будай. соли баромадаш 2008, сӯзишвориш бензин газ кор мекадай. кузов сидан, рангиш кабуд, объем моториш 1.6 будай бардро, объем моториш, коробка автомат. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, алиш намешидай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе нархша 36 000 сомонӣ мега. занг бизанем. бардро эълона давом метем. мегзарем ба ZAZ 968. ZAZ 968 соли баромадаш 1990, сӯзишвориш бензин газ кор мекадай. кузовша сидан гуфтагиай бардро, объем моториш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, салониш кожнияй. хоб торпедаш бардро Volvo навистагиай. моториш Ayvaz 2106. илтимос беҳуда занг назанед гуфтагиай мошин дар шаҳри Кулобай нархша 15 000 сомонӣ мега. арзонам мекадай, алишам. касе харидори аниқ бошен занг бизанед. ва дӯстони азиз, бисёри бардорои ғариб мон хоҳиш карданд ки ягон некси арзонак монем. ба ҳамин хотир бардорои не як Daewoo некси дига соли баромадаш 1996 будай. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. кузовша сидан гуфтагиай, рангиш серебриси, объем моториш 1.6 литр, коробка механикай бардро. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, моториш зурай, ай Opel задагиамша ҳамаҷош созай. қарор дорад дар шаҳри Кулоб нархша 12 000 сомонӣ мега бардро, арзонам мекадай. ина номерои телефонаш, марҳамат, касе дар некси 12 000 дар корай, метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба мошини маладёжниам бигем мешава. Opel Astra F соли баромадаш 1995, сӯзишвориш бензин газ кор мекадай. кузоваш хетчбек, рангиш сиёҳ бардро, ҳолати дискош ҳамсозай, объем моториш 1.6 литр, коробка механик будай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, дига маълумотош нест бардро. хай касе харидор бошед, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед.
қарор дорад дар ноҳияи Ҷабор Расулов нархша 33000 сомонӣ мегавардру хечибекай 95 сол 33000 сомон. Ин номрои дестем бардро номрои Тоҷикистон касе харидори аниқ бошен занг бизанен. дӯстони азиз, эълона давом метем. лайкҳоро фаромӯш накунед ва мегзарем ба мошини Lada Priora. соли баромадаш 2009, сӯзишвориш бензини холӣ, кузовша хечибек гуфтагия бардро чӣ хеле десен кузовш хечибекай, рангаш сафед гуфтагия, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагия ки мошинам нахадуай, салонаш кожа будай. қарор дорад дар шаҳри Бухтар, номи пештараш Қурғонтепа, нархша 23500 сомонӣ мегавардру. Lada Priora 2009 сол 23500 сомонӣ бо арзонам мекадай. ин номрои телефонаш касе харидори аниқ бошен занг бизанен. бародаро ва хоҳарои азиз, ин буд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза. касе то охири видеоро тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро қатъима тамошо кардем. ва агар видео маъқул шуда боша, ҳам як дона лайки бепала бижихен, ҳами видеои моро дар имотон падилица кунен ва дар комментария бинависен ки чӣ хеле мошинҳо шумода дар корай. дӯстони азиз, касе намефора ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали DM хидмат закрепит кардагиам, марҳамат даромада тамошо кунен. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. бародаро ва хоҳарои азиз, хайр.